равзанаи гузариши футболбозон аз як даста ба дастаи дигар дар Тоҷикистон ба анҷом расид. Ба ҳамин хотир ба қароре омадем ки дар бораи гузаришҳо чанде гуфта бошем. ҳайати истиқлолро боз як бозигари дигар тарк кард. узви дастаи мунтахаби ҷавонии Тоҷикистон Рустам Соиров минбаъд шарафи дастаи Ливадаи Таллини Эстонияро ҳимоя мекунад. дар ин бора саҳифаи расмии клуби футболи Истиқлол хабар додааст. Рустам Соиров яке аз футболбозони ҷавони фавқулодда моҳиру қобили Тоҷикистон аст, ки се мавсим дар Локомотиви Помир бозӣ карда, дар баробари ин дар бозиҳои интихобиву финалии чемпионати Осиё ширкат намуда, дар чемпионати ҷаҳон ҳам иштирок кардааст. дар соли 2020 ба ҳайати чемпиони феълии Тоҷикистон Истиқлол пайваст ва оҳиста-оҳиста малакаи мораши худро сайқал дода ба мартабае расид, ки ӯро ба ҳайати дастаи мунтахаби асосии Тоҷикистон низ даъват карданд. соли 2020 дар ҳайати Истиқлол 15 вохӯрӣ анҷом дода, дар 576 дақиқаи дар майдон буданаш ба дарвозаи ҳарифон 8 тӯб зад ва як сол пас дар 24 вохӯрӣ ширкат намуда ду маротиба бозигари беҳтарин шуд ва 14 тӯбро ба самар расонид. дар мавсими мисолии футбол дар 6 вохӯрӣ 3 гол задасту соҳиби 2 унвони чемпионӣ ҷоми Тоҷикистон ва суперҷоми Тоҷикистон мебошад. дар ҳайати дастаи мунтахаби кишвар 7 бозӣ гузаронидааст. дастае ки Рустам Соиров ба он гузашт дар премиум лигаи Эстония баъди 21 давр дар ҷадвали мусобиқот бо 17 ғалаба, 3 мусовӣ ва 1 бохт дар зинаи дуюм бо 54 имтиёз қарор гирифтааст. танҳо Флора аз Ливадия 5 хол бештар дорад. Ливадия чемпиони 10 каратаи Эстония аст. пас ба даст овардани раводиди корӣ футболбоз ба маҳаллаи ҷойгиршавии клуби худ Ливадия ҳозир мешавад. ва он дастаҳое ки поёнтар аз кӯктош қарор доранд бозиҳои даври чоруми худро доир накарданд. имконоти бисёр ҳам хуб барои футболбозони Истиқлол. Рустам Соиров хет-трик муборак бошад.